Машааллоҳ, дар тобистон барф борида аст. Дар Салоҳ ҳиҷома акция рафтааст. Иншааллоҳ, метавонем, ки биёен, доруҳоро харидорӣ кунем ва ҳамчунин барфа бинед. Субҳаналлоҳ, чӣ хел барф боридааст. Касе ки ҳиҷома мекунад дар шаҳри Санкт Петербург, барошон, иншоаллоҳ, Қуръон тӯҳфа дода мешавад. Ва ҳамчунон қори бачаҳако, иншоаллоҳ, ҳамҷо ҳастанд, дар хизмати шумо ҳастанд. Ва дар шаҳри Москва даро эпидемия ҳаста, скидка рафтиста, метавонед, ки, иншоаллоҳ, биёен, харидорӣ кунем. Худованд ҳар як кади мо шуморо нигаҳбон боша. Дар тобистон, машоаллоҳ, шумо субҳаналлоҳ, тобистон шудаги ба ҳисобда боди ҳаворо бинед. Аллоҳ нигаҳбон мо боша. Дай хеликиву тунукӣ.